خواهشمندم از جای برخیزید. سود میآید. مرحمت чинед. маҷлиси судӣ кушода эълон карда мешавад. баррасӣ мегардад парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ нисбати Саломов Шаҳром Валиевич бо муддаи 479 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон. шоҳидони ҳозир гардида то пурсишашон аз толори маҷлиси судӣ берун карда шаванд. раиси кунанда Шаҳриёр Қосимзода, котиби маҷлиси судӣ Аъзам Давлатзода, ҷабрдида Муслиҳиддин Амирзода, ҳуқуқвайронкунанда Шаҳром Саломзода, шоҳидон Ҷаҳонгир Атахонзода ва Алишер Бурҳонзода. шахсияти ҳуқуқвайронкунанда муайян карда мешавад. марҳамат ҳуқуқвайронкунанда аз ҷои худ бархезед. насаб, ном ва номи падар. Саломов Шаҳром Валиевич. рӯз, моҳ ва соли таваллуд. 1 августи соли 1988. ҷои таваллуд. ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти Хатлон, ноҳияи Фархор, шаҳраки Фархор, кӯчаи Сино 154. миллат. тоҷик. маълумот. миёна. ҷои кор. соҳибкори инфиродӣ. вазъи оилавӣ. оиладор соҳиби 2 фарзанд. оиладор соҳиби 2 фарзанд. муддатдори ҳарбӣ ҳастед? не. аъзои ягон ҳизб ҳастед? не. пеш ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шудагӣ ҳастед? як чанд моҳ, агар хато накунам, як чанд моҳ пеш ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шудаам. ҷои истиқомататон? ҷои истиқомат ноҳияи Фархор, шаҳраки Фархор, кӯчаи Сино 157. ҷабрдида Амирзода Муслиҳиддин. вобаста ба шахсияти ҳуқуқвайронкунанда савол доред? Не, савол надорам. марҳамат шинед. ҳайати суд эълон карда мешавад. парвандаи мазкур дар ҳайати раисии судияи суди ноҳияи Фархор Қосимзода Шаҳриёр Эмомалӣ бо котибии Давлатов Азамҷон баррасӣ карда мешавад. вобаста ба ҳайати суд ҳуқуқвайронкунанда раддия изҳори норозигӣ доред? муҳтарам суд, раддия надорам. ҷабрида шумо ба ҳайати суд розиед, раддия надоред? Суд розиам, раддия надорам. марҳамат шинед. ҳуқуқу дар дорои мурофиавии ҳуқуқвайронкунанда тибқи талаботи моддаи 26 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон фаҳмонида мешавад. ҳуқуқвайронкунанда шумо ҳуқуқ доред бо ҳамаи маводҳои парванда шинос шуда аз он иқтибос нусха гиред, далелҳо пешниҳод кунед, хоб аз хизмати ҳимоятгар истифода баред, бо забоне ки медонед бо ҳамон забон нишондод диҳед. инчунин ҳуқуқ доред ки дар сурати норозӣ будан ба санади судӣ қабул гардида ба суди болоӣ шикоят кунед. ҳуқуқи шумо фаҳмост дар мурофиаи судӣ? муҳтарам суд, ҳуқуқҳоям ба ман фаҳмост. ҳуқуқвайронкунанда яке аз ҳуқуқҳои мурофиавии шумо ин истифода бурдан аз хизмати ҳимоятгар аст. шумо аз хизмати ҳимоятгар истифода бурдан мехоҳед? муҳтарам суд, ман истифода бурдан намехоҳам. аллакай аризаам омода аст. марҳамат, пешниҳод намоед. аризаи ҳуқуқвайронкунанда Саломов Шаҳром Валиевич эълон карда мешавад. номбурда бо аризаи хаттӣ ба суд муроҷиат карда аз суд хоҳиш кардааст ки парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бе хизмати ҳимоятгар баррасӣ карда шавад. даст кашидани ӯ аз хизмати ҳимоятгар ба вазъи молиявии ӯ вобастагӣ надорад. ҳуқуқвайронкунанда аризаи худро дастгирӣ мекунед? бале муҳтарам суд. ҷабрида аризаи ҳуқуқвайронкунандаро дастгирӣ мекунед? Бале. марҳамат шинед. протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода мешавад. нозири минтақавии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Фархор Амирзода Муслиҳиддин Маҳмадраҳим нисбати ҳуқуқвайронкунанда Саломов Шаҳром Валиевич протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бо моддаи 479 қисми 1 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода бо он асос кардааст ки
ном бурда ба амру талаботҳои қонунии ӯ итоат накарда аз гирифтани маҳсулотҳои ба фурӯш гузоштаи худ дар назди бозори марказии ноҳияи Фархор ки маҳалли гаштугузори шаҳрвандон ба ҳисоб меравад саркашӣ намудааст. ҳуқуқвайронкунанда Саломов Шаҳром, моҳияти протоколи ҳуқуқвайронкунӣ ба шумо фаҳмо аст? бале ба ман фаҳмо аст муҳтарам суд. шумо худо дар содир кардани ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бо моддаи 479 қисми 1 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор ҳисоб мекунед ё не? муҳтарам суд, ман худамро қариб гунаҳгор ҳисоб мекунаму қариб гунаҳгор не. яъне шумо қисман бале қисман гунаҳгор ҳисоб бале мекунед. бале. баёноти ҳуқуқвайронкунанда Саломов Шаҳром дар маҷлиси судӣ шунида мешавад. Марамат, баёнот худро ба суд пешниҳод кунед. рӯзи 22 июн мо саҳар ҳамаи боромона ҷобаҷо кардем. агар хато накунам соатҳои ҳамин 10 буд. ҷабрида шумо шунед? ба мо омада гуфтанд ки огоҳ карданд ки дар инҷа савдо кардан мумкин нест. огоҳ кардан гузашта рафтанд. ҳамун рӯз ҳамин хеле шид ки ҳамин савдо нағз бада, ҳамин савдо ҳамин бисёр нағз бад, фоидаи хуб ба даст омада ҳисоб буд. дига мо ҳам ҳамин ай фурсат истифода бурда ҳамин савдомона карда ҳисоб будем ки вақтам гузашт. ҳамин баъди обед буд, агар хато накунам соатҳои 1 ё 1:30 ё 2 буд. ҳамин хел буд ки боз омадан гуфтанд ки ана дар инҷа мумкин нест, аз рӯи қонуну қоида мумкин нест. дар афтоби гарм мо савдо дорем. савдо ки нағз буд, дига ҳамин вақте ки гуфтам боз аз рӯи қонуну қоида мумкин нест дар инҷа савдо кардани шумо, ҳамин сабаб ҷангу ҷанҷоли мо сар шуд. гапҳои камтар баланду паст гап задем. айни замон дар пеши шумо қарор дорам муҳтарам суд. ҳуқуқвайронкунанда нозири минтақавӣ шуморо чанд маротиба огоҳ кард ки маҳсулотҳои ба фурӯш гузоштаи худро аз ҷои номуайян бардоред? 2 маротиба. саҳар гуфтам ки саҳар агар хато накунам соатҳои 10 буд ба фикрам. баъд аз обед. аммо баъд аз обедаш ҷангу ҷанҷол шуд байни ҳардуямон. мо ҷангу ҷанҷол кардем. баъдан барои он ки ман қонунро вайрон кардам, тартиботи ҷамъиятиро вайрон кардам, доду вовайло дар байни мардум бисёр кардам, назоратчии минтақавӣ маро ба суд овардам. ба ғайр аз шумо чанд нафар дар он ҷо ба фурӯши маҳсулотҳои худ машғул буданд? бисёре мо дар он ҷо. чанд нафарем? чанд нафар? ман либосҳои кӯдакона мефурӯшам. якиш носки мефурӯша, якиш либосҳои хеле калон мефурӯша, яки дигаш ҳар кас ҳар чӣ мефурӯша. мо бисёрем дар он ҷо. хеле мумкин як 6-7 10 нафарем агар хато накунам. мо бисёрем дар он ҷо. ҳар кас ҳар чӣ мефурӯша. пас аз огоҳ кардани нозири минтақавӣ, вақте ки омад шуморо огоҳӣ дод, танҳо шумо истодед ё дигар ҳамкоронатон низ дар он ҷо ба фаъолияти соҳибкории худ машғул буданд? ман ростига ҳамин ҳеҷ қадар намефаҳмам. ҳамин қадарша медонам ки ҳамин савдо хуб буд. ҳамин рӯз муҳтарам суд, ҳамин хеле шид ки ҳамин рӯз ҳамин савдо ҳамин хеле хуб буд. дига ман дар фикри савдо и харидор меоя, миша мефурӯши, ҳамин харидор меоя ва ё рафтан гуҷои, албатта коршон ғалтид рафтан гуҷои. дигаша ман намедонам муҳтарам суд. хай зиндагӣ мумкин ягон коршон ғалтид чизи шид ки баромада рафт ва ё рафтан, лекин ва ё рафтан. дар ҷое ки савдо мекунед, дар ҷои номуайян, ҷои гаштагузори шаҳрвандон аст, назди бозори марказӣ, ҷое ки шаҳрвандон рафтуомад мекунанд, дохили вориди бозор мешаванд. дар ҳамон ҷо шумо иҷозатнома барои машғул шудан ба фаъолияти соҳибкорӣ доред ё не? муҳтарам суд, надорам. иҷозатнома надоред? муҳтарам суд, дар дохили бозор нею дар берун? муҳтарам суд,
او در درون بازار سودا میکنی پول مصر 20 سوم بده، پول سوئد 50 60 سوم بده، پول چی بده، پول جای سودا بده، پول ایش بده، پول اوش بده. محترم سود او قدر پولی که ما در اوجا میتیم و برای ما ضرر میشه و ما در اینجا وقتی که سودا میکنیم همون پولی که در اوجا میتیم این برای ما در اینجا هم فایده میشه هم بیگو دو سلافانه که دیگه پر در خونه با خونه میدارم بیگه اویلان با پیشواز میگیره و برای ما فایدهش بسیارتره. با این عمل خود شما از پرداخت‌های اجتماعی خود را آزاد کردنید. همین خیلی فهمیدم. بله. آخر محترم سود اجازت ما چی گویم ما در اویله محترم سود آخر ما در اویله چند نفر زندگی میکنیم. از سبب اونه که ما در اویله بسیار کسیم در اویله ما جای خواب نیست. یعنی که من نمیتونم همراه زن و فرزندهایم در اون خونه از این سبب من مجبور شدم که اجاره نشینم. حاضر من اجاره نشینم باید که پول اجاره تیم، پول سوئد تیم، پول مصر تیم، پول این تیم، پول اون تیم. برای همین محترم سود من مجبورم دیگر پیش نظرم یگام چیز نمیتواند بجز اونه که باید من زندگیم را پیش برم. شما در اویله دار صاحب یک نفر فرزند هستید؟ نه 2 نفر محترم سود 2 نفر. 2 نفر؟ 2 نفر بله 2 نفر. صاحب 2 نفر فرزند. بله محترم. فرزندانتون چند ساله‌اند؟ فرزند کلونی هم 4 ساله، فرزند خردی هم 1 ساله. فرزند کلونیتون 4 ساله؟ 4 ساله بله 4 ساله. فرزند خردیتون 1 ساله. 1 ساله. دیگر کسان نیست در تامینات شما؟ اخیر محترم سود بجز آنه که من در اجاره میشینم مادرم هست اویم کم کم کمک کردنم در کار است. نسبت شما سنه 18 فوریه سال 2024 با همین مدت در قبط پرونده قانونکنی ماموری نسخه قرار سودیه قرار دارد که با همین مدت سود شما را گناهکار حسابیده نسبت شما جزا در نمود جریمه تعیین کرده است. اما پس از گذشت یک مدت معین شما باز وابسته به ماده مذکور عیناً همین کردار را تکرارا صادر کرده اید. محترم سود مراتب اول وقتی که شما را جریمه تعیین کردند حق فرزندانتون رو گرفته جریمه سپردید. همین برای شما عبرت نشد که باز تکرارا کردار خود را صادر کرده. محترم سود خیلی که پیشتر گفتم من اجاره نشینم بار اول بله بار اول همین کار شد. وقتی که همین کار شد من از کرده خودم پشیمان شدم. بله حتی پشیمان شدم که همین کار رو دیگر تکرار نمیکنم. اما زندگی مجبور کرد. من فکر کردم محترم سود که خیلی جریمه بده میسپاریش با هم کار کرده رفتن میگیری. برای همین دیگر چیزا را فراموش کردم. برای همین دویم باره باز همین کار تکرار شد. من این دفعه محترم شد از شما خواهش میکنم و من روی راست میگویم در حقیقتا از کرده خودم پشیمانم و این کار دیگر تکرار نمیکنم. عیناً همون سخنهایی که در مراتبه اول در نزد سودیه پشیمانی اظهار کرده بودید از کرده خود در صورت تکرارا صادر کردن نسبتتون دیگر چاره‌های قانونی اندیشیده شود، نسبتتون جزای سخت‌تر تطبیق کرده شود در مجلس قبلی سودی. عیناً همین سخنها را قید کرده اید که نسخه قرار در بیانات شما قید کرده شده است. جبردیده بیانات قانون کننده را شنیدید؟ بله شنیدم. گفته‌هایش رو تصدیق میکنید یا نه؟ تصدیق میکنید؟ بله. یگان سوال دارید؟ نه سوال ندارم. بیانات جبردیده شنیده می شود. سرآول شخصیت جبردیده معین کرده می شود. نسب، نام و نام پدرتون؟ امیرزاده مصلح‌الدین محمد رحیم. روز، ماه و سال تولد؟ 12 دکبر سال 1994. جای تولد؟ نویای واسط جماعت دیوتی گلستان دهه مهرآباد. وضع اویلوی؟ اویله‌دار صاحب 3 فرزند. جای کار؟ شعبه وزارت کار داخلی در نویای فرخور ناظر منطقوی جماعت شهرک. جای استقامتتون؟ نویای واسط جماعت دیوتی گلستان دهه مهرآباد. حقوق بیان کننده رو میشناسید؟ بله. نسبتش یگان قصد و خصومت ندارید؟ نسبت حقوق بیان کننده من یگان خصومت بدبینی ندارم. یگان خصومت و بدبینی ندارید؟ ندارم.
ҳуқуқҳои шуморо мефаҳмонем. Тибқи талаботи моддаи 30 Кодекси мурофиаи ҳуқуқи вайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷабрдида ҳуқуқ дорад аз хизмати ҳимоятгар истифода барад. ҳуқуқ доред бо маводҳои парванда шинос шавед, дархосту раддия изҳор кунед. ҳуқуқ доред ки дар сурати норозӣ будан ба санади судӣ қабул гардида ба суди болоӣ шикоят кунед. ҳуқуқатон фаҳмост дар мурофиаи судӣ? ҳуқуқам фаҳмост муҳтарам сар. шуморо ба сифати ҷабрдида шоҳид мепурсем. Моддаи 534 Кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ муқаррар кардааст барои надодани нишондоди бар дурӯғ. шуморо бо моддаи мазкур огоҳ мекунем ки нишондоди бар дурӯғ намедиҳед ба суд. фаҳмо? дар имзои шоҳидон марҳамат имзои худро гузоред. марҳамат ҷабрдида баёноти шуморо мешунавем. ман нозири минтақаи ҷамоати шаҳраки Фархори ноҳияи Фархор минтақаи хизматиам бозори марказӣ муддати 1 солу 2 моҳ мешавад ки фаъолият дорам. санаи 22 июли соли 2024 соати 10:00 буд. ман рафтам ба назди бозор ки минтақаи хизматии ман ба ман вобаста шудааст, тартиби ҷамъиятиашро ман ҷорӣ мекунам. рафтам дар ҷои тахминан 8 нафар шаҳрвандон ба савдои қадри кӯча дар ҷое ки номуайян мумкин нест савдо кардан, роҳрави одамон ба савдо машғул буд. ман ҳамаи онҳоро огоҳ кардам ки ҳамаи чизое ки ба фурӯш баровардаед ҷамъ намуда гирифта бо худ баред дар дохили бозори марказӣ ба савдо машғул шавед. ҳамаи онҳоро як ба як огоҳ намудам. гузашта рафтам. баъд аз нисфирӯзӣ тахминан соати 1:30 буд. ман омадам ки ҳама аз он ҷо рафта як нафар дар онҷо ба савдо машғул аст ки Саломов Шаҳром Валиевич мебошад. ба ӯ боз огоҳ кардам ки ман шуморо огоҳ карда будам ки гирифта маҳсулотро ба дохили бозор дароед. вале ӯ боз аз амру талаботи ман корманди милисия саркашӣ намуда ба ман суханҳои пасту баланд гуфт ки ман савдо мекунам, ман намерам ё ҷои савдои май. диюмбора ки огоҳ кардем накард, ман нисбати ӯ протоколи ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ бо моддаи 479 қисми 1 тартиб дода ба суд барои чораҷӯӣ ирсол намудам. ҳуқуқи вайронкунанда баёноти ҷабрдидаро шунидед? бале шунидам. гуфтаҳояшро тасдиқ мекунед? бале тасдиқ мекунам. ягон савол доред? надорам. хуб, марҳамат шунед. ҷабрдида марҳамат шунед. ба маҷлиси судӣ шоҳид Атахонзода Ҷаҳонгир Атахон даъват карда мешавад барои пурсиш. суд шуморо ба сифати шоҳид мепурсад. шахсияти шумо муайян карда мешавад. насаб, ном ва номи падар. Атахонзода Ҷаҳонгир Атахон. рӯз, моҳ ва соли таваллуд. 6 феврали соли 1991. ҷои таваллуд. ноҳияи Фархор. миллат. тоҷик. таҳсилот. олии иқтисодӣ. ҷои кор. соҳибкор. соҳибкор. аъзои ягон ҳизб ҳастед? не. нисбататон пеш парвандаи ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ оғоз шудааст? Не. ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шудагӣ ҳастед ё не? не муҳтарам. ҷои истиқомат. истиқоматкунандаи ноҳияи Фархор, ҷамоати деҳоти Гулшан, деҳаи Гулшан. ҷамоати деҳоти Гулшан, деҳаи Гулшан. бале. хуб, ҳуқуқи вайронкунандаро мешиносед? бале. нисбаташ ягон қасд хусумат надоред? не не. ҳуқуқи вайронкунанда тасдиқ мекунед гуфтаҳояшро? бале тасдиқ мекунам. ҷабрдидаро мешиносед? бале. нисбати ӯ низ ягон қасду хусумат не доред? не надорам муҳтарам. ҷабрдида шумо тасдиқ мекунед? бале тасдиқ мекунам муҳтарам. хуб, суд шуморо бо моддаи 534 Кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои надодани нишондоди бар дурӯғ огоҳ мекунад. фаҳмо? бале. дар сурати нишондоди бар дурӯғ додан нисбататон бо моддаи мазкур чораҳои қонунӣ андешида мешавад. хуб. марҳамат дар имзои шоҳидон имзои худро гузоред. шоҳид марҳамат. баёнотатонро мешунавем. рӯзи ҳами 22 июли соли ҷорӣ ман бо ҳамроҳии якчанд ҳамкорам дар назди бозори марказӣ ба фурӯши маҳсулот машғул будем.
дар ин вақт нозир минтақавӣ омада моро огоҳ кард ки дар назди роҳрави назди бозор савдо кардан мумкин нест. ҳамин гапҳоро гуфта рафт. баъдан мо ҷамъ кардем, гуфт ки шумо маҳсулотҳои худро гирифта дар даруни бозор рафта савдо кунед. ҳамин гапҳоро гуфта рафт. мо гирифта рафтем, лекин ҳамин ҳамкорум шаҳром ба суханони нозир минтақавӣ гӯш надода савдои худро давом дод. мо гирифта ба даруни бозор рафта савдо кардем. пас аз оне ки шумо маҳсулотҳои худро ҷамъоварӣ кардед аз ҷои номуайяншуда, пас аз огоҳонидани нозири минтақавӣ ба ҳуқуқвайронкунанда низ гуфтед ки маҳсулотҳои худро гирифта ба дохили бозор равад ё худатон танҳо рафтед? бале муҳтарам суд, мо дар он ҷо якчанд нафар будем. ҳамаи мо ҷамъ карда рафтем. ман гуфтам, акаи шаҳрома гуфтем ки биё гирифта равем, як хирд ҳаминҷа чӣ кор мекунӣ? чӣ дурӯғ мегӯ ҳаминҷа вақти акаи шаҳром самбақа қади арз аго маслиҳат кардага чӣ дурӯғ гап мезанӣ? одама тӯҳмат мекунӣ, медонӣ ки ҷои ман тартиботи суда риоя кунен, халал нарасонен. дар сурати такроран содир кардани чунин амалон нисбати шумо чораҳои қонунӣ андешида мешавад. фаҳмо? вобаста ба шахсияти якдигар намерасем, эҳтироми якдигарро ба ҷо меорем. фаҳмо? фаҳмост муҳтарам суд. такрор нашавад. барама огоҳ кардед шумо ҳуқуқвайронкунандаро? бале муҳтарам суд. аз кадом вақт шумо дар назди бозори марказӣ ба тариқи ғайрирасмӣ ба савдои кӯчагӣ машғулед? аз моҳи марти соли 2024. аз моҳи марти соли 2024. маротибаи аввал аст ки шуморо нозири минтақавӣ барои чунин кирдор огоҳ мекунад? худи шахсан ман маротибаи аввал аст. бале. ҷабрдида баёноти шоҳидро тасдиқ мекунед? бале, ба пуррагӣ тасдиқ. ягон савол доред? не, савол надорам. ҳуқуқвайронкунанда шумо баёноти шоҳидро тасдиқ мекунед? қисман тасдиқ мекунам муҳтарам суд. қисман? ягон савол доред? савол надорам, фақат ҳаминро мегӯям ки дурӯғ мегӯяд. дурӯғ ё рост гуфтани ӯро суд муайян мекунад? фаҳмо? фаҳмо муҳтарам. савол надошта бошед, марамат. шоҳид шумо метавонед дар маҷлиси судӣ иштирок кунед, метавонед толори маҷлиси судиро тарк кунед. шоҳиди дигар Бурҳонов Алишер ба маҷлиси судӣ даъват карда шавад барои пурсиш. шоҳид, суд шуморо ба сифати шоҳид мепурсад, шахсияти шумо муайян карда мешавад. насаб, ном ва номи падар? Бурҳонов Алишер Зокирович. рӯз, моҳ ва соли таваллуд? 30 июли соли 2000. ҷои таваллуд? сокини ноҳияи Фархор, ҷамоати шаҳра, кӯчаи Сино, хонаи 18. вазъи оилавӣ? оиладор, соҳиби 2 фарзанд. ҷои кор? соҳибкор. нисбати шумо пеш парвандаи ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ оғоз шудааст ё ба ҷавобгарӣ маъмурӣ кашида шудагӣ ҳастед? не нашудааст муҳтарам суд. ҷои истиқомататон? ноҳияи Фархор. ноҳияи Фархор? бале. ба тариқи пурра гуфта метавонед? ноҳияи Фархор, кӯчаи Сино, хонаи 18. ҳуқуқвайронкунанда Саломов Шаҳром Валиевичро мешиносед? бале, мешиносам. мо нисбаташ ҳамкор ягон ҳастем. қасд хусумат надоред? не, надорам. ҳуқуқвайронкунанда тасдиқ мекунед шумо? бале, тасдиқ мекунам. ҷабрдидаро мешиносед? бале, мешиносам. нисбати ӯ низ ягон қасду хусумат надоред? не, надорам. ҷабрдида шумо тасдиқ мекунед? бале, муҳтарам суд, тасдиқ мекунам. саломат бошед. шинед. суд шуморо бо моддаи 534 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барои надодани нишондодӣ бар дурӯғ огоҳ мекунад. фаҳмо? дар сурати додани нишондодӣ бар дурӯғ бо моддаи мазкур нисбати шумо чораҳои қонунӣ андешида мешавад. фаҳмо шоҳид? фаҳмо. дар имзои шоҳидон имзои худро гузоред.
марҳамат, баёноти шуморо мешунавем. муҳтарам суд, мо бо ҳамроҳи ҳамкоронамон дар бозори марказии ноҳияи Фархор дар гузаргоҳ ба савдо машғул будем ва баъдан нозири минтақавӣ омаду ба мо огоҳ кард, ки аз ин ҷо гиред борҳоятонро ба даруни бозор рафта савдо кунед. баъдан мо бо ҳамроҳи ҳамкоронамон борҳоямонро ҷамъ кардем, бо акай шаҳронро огоҳ кардем, ки биёед равем. баъдан мо рафтем, борҳоямонро ҷамъ карда ба даруни бозор рафтем. баъд дигар надидемаш акай шаҳронро, дар ҳамонҷо савдояшонро идома дода гирифтам. баъдан мо ба даруни бозор рафтем, дигар надидемаш. шумо вайронкунандаро огоҳ кардед, ки маҳсулотҳои худро ҷамъоварӣ карда ба дохили бозор равад ҳамроҳи шумо. бале, акай шаҳронро огоҳ кардем, ки биёед равем ба даруни бозор. дигар рӯз савдояшро идома дод, мо рафтем ба даруни бозор. нозири минтақавӣ чанд маротиба вайронкунандаро барои ҷамъоварӣ кардани маҳсулотҳои худ огоҳ кард? як бор моро огоҳ кард, мо низ акай шаҳронро огоҳ кардем, ки биёед равем. вайронкунандаро чанд маротиба огоҳ кард? як бор. як маротиба? бале, як маротиба ҳамроҳи шумо огоҳ кард? ҳамроҳи мо. вайронкунанда баёноти шоҳидро шунидед? шунидам муҳтарам суд. гуфтаҳояшро тасдиқ мекунед? қисман қисман тасдиқ. ягон савол доред? не, надорам муҳтарам суд. марҳамат, шунид. ҷабрида, шумо баёноти шоҳидро шунидед? бале муҳтарам суд, шунидам. тасдиқ мекунед гуфтаҳояшро? тасдиқ мекунам. фақат мартабаи дуюме ки муҳтарам суд ман омадам огоҳ кардам, ино набуданд, аллакай дохили бозор да будану ҳуқуқвайронкунанда Салом Шаҳром худаш танҳо дар онҷо савдо дошт, аз дурӣ моро медидам, ки танҳо буд. худаш мартабаи дуюме ки ман огоҳ кардам, ӯ саркашӣ кард аз амро талаботи қонунии мо. марҳамат, шунед. шоҳид, шумо метавонед дар маҷлиси судӣ иштирок кунед, метавонед толори маҷлиси судиро тарк кунед. дар тафтишоти судӣ ягон арзу дархостҳо доред ҳуқуқвайронкунанда? муҳтарам суд, надорам. ягон арзу дархост надоред? не, надорам. шумо ҷабрдида ягон арзу дархост доред? не, надорам. марҳамат, шунед. маводҳои парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ эълон карда мешавад. нусхаи қарор дар бораи оғоз кардани парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, гузориши нозири минтақавии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Фархор ба сардори шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Фархор оиди кирдорҳои ғайриқонунии Саломов Шаҳром, протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, протоколи дастгир кардани ҳуқуқвайронкунанда, ҳуҷҷатҳои шахсияти ҳуқуқвайронкунанда. дар маводҳои парванда ягон арз иловагӣ доред ҳуқуқвайронкунанда? надорам. ҷабрида, шумо ягон иловагӣ доред вобаста ба маводҳои парванда? не, надорам. марҳамат, набошад, шинед. тафтишоти судиро хотимаёфта эълон мекунем, ба музокираҳои судӣ мегзарем. баромади ҷабрдидаро мешунавем. марҳамат, ҷабрида, аз суд чӣ мехоҳед? муҳтарам суд, ман як хоҳиш дорам, ки нисбати ҳуқуқвайронкунанда Саломов Шаҳром аллакай бори аввал як бор хеле нусхааш дар қабати парванда ҳастай, протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ба суд ирсол карда шуда барои баррасӣ, ки нисбати ӯ ҷазо дар намуди ҷарима таъин карда шудааст. хоҳиш мекунам, ки бори димас аллакай аз кирдораш пушаймон нестай, давом додесай амал бошад, нисбаташ ҳабси маъмурӣ таъин карда шавад. шумо мехоҳед нисбати ҳуқуқвайронкунанда ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ татбиқ карда шавад? бале муҳтарам суд. марҳамат, шунед. ҳуқуқвайронкунанда бале. баромади шуморо мешунавем. чӣ мехоҳед аз суд? муҳтарам суд, аз сабаби оне ки хай зиндагие охир, ҳайси занак, ҳайси фарзандо, ҳайси иҷора, ҳеҷ чизо пеши чашмат меоянд, дига бисёр чизоро фаромӯш мекунӣ. ай ҳамин сабаб ман баъзе қонунҳоро вайрон кардагиам. фақат аз суд хоҳиш мекунам, ки медонам, ки якум бор ҳамин кора кардам, бо дуюм бор такрорш кардам. аз суд хоҳиш мекунам, ки маро ягон ҷаримаи сабуктарам битиҳанд. ман кардаи худам пушаймону муҳтарам суд. дига ҳамин кора ман тамоман намекунам. тамом
من میدونم همون در این بازار همون پول همون 20 سوم همون 40 سوم از پول سویته پول موسرکه چیزی هست همون را میتونم من میبامش میتونم همون در این بازار میدونم همونجا سودا میکنم من یه جریمه سبکترم بتیم من پای زندگی من زن و فرزندشم ای کار کردگیم پشیمونم ای کار دیگه من تمام دیگه تکرار نمیکنم اگر تکرار کردم او طرفش دیگه در دست خودم محترم شد تمام کودکسی حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان ماده 479 اطاعت نکردن به امر و طلبات قانونی کارمند میلیسیا و شخص دیگر که وظیفه حفظ ترتیبات جمعیتی را اجرا می نماید. قسم 1 برای اطاعت نکردن به امر و طلبات قانونی کارمند میلیسیا و شخص دیگر که وظیفه حفظ ترتیبات جمعیتی را اجرا می نماید به شخصان واقعی به اندازه از 3 تا 5 نشان دهنده برای حسابها جریمه یا به مهلت از 5 تا 15 شبانه روز جزای حبس مأموری تعیین کرده می شود. خواهشمندم از جای برخیزید. قرار 22 ایولی سال 2024 نویای فرخور ولایت ختلان سود نویای فرخور ولایت ختلان در ایت رئیس کننده سودیای سود نویای فرخور قاسمزاده شهریار امامعلی در مجلس اشکارای سودی در بینای سود نویای فرخور ولایت ختلان پرونده حقوق ویرانکنی مأموری را نسبت سلاموف شهرام ولیویچ سنه تولدش 1 август سال 1988 زوده نویای فرخور ملت تاجیک تحصیلاتش میانه موقتا بیکار اویلادار صاحب 2 فرزند عهدهدار حربی نیست وکیل نیست به حزب سنه 19 فوریه سال 2024 با ماده 479 قسم 1 کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان به جوابگری مأموری کشیده شده است. جای استقامتش نویای فرخور جماعت شهرک فرخور کوچه سینا رقم 54 که در صدور نمودن حقوق ویرانکنی مأموری با ماده 479 قسم 1 کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان گناهکار دانسته شده است مورد بررسی قرار داده با اساسی ماده های 140 142 148 150 کودکس مرافع حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان سود قرار کرد. سلاموف شهرام ولیویچ در صدور نمودن حقوق ویرانکنی مأموری با ماده 479 قسم 1 کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان گناهکار دانسته شده با او با این ماده جزا در نمود حبس مأموری به مهلت 7 شبانه روز تعیین کرده شود. اجرایش قرار مذکور به ذمه شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه فرخور واگذار کرده شود. نسبت به قرار قبول گردیده طرفان میتوانند توسط همین سود به کلیه سودی اوید به پرونده های حقوق ویرانکنی مأموری سود ولایت ختلان در مهلت 10 شبانه روز شکایت و یا اعتراض آورند. رئیس کننده سودی سود نویای فرخور قاسمزاده. مرحمت شنید. حقوق ویرانکننده ماهیت قرار فهماست شما با جبردیده ماهیت قرار فهماست؟ بله محترم. مجلس سودی پوشیده اعلام کرده می شود. خواهشمندم از جای برخیزید.